Салом алейкум ака Раимҷон, ман Амонов Давлатшоҳ Абдулазизович аз райони восеи ҷамоати Тугарак участкаи Навобод. Ҳамин бародари мо касали рӯӣ дорад ака. Аз 31 август биромагаи хона то ҳуз бедарак ака. Соҳиби 4 фарзанд Аскаршо ном дорад. Амира агар имкониятш боша ягон дастгирӣ кидан ака дар канали партвами. Агар ҳама каса сарҷам шавем беҳтарин кор мешавад. Бародарҷон илтимос ҳадди ақал дар ҳамин навор лайки поделитсаро фаромӯш накунед. Шояд ту сабаб шавад ки ҳамин 4 фарзанде ки падаршона гум кардагиам боз биёбам. Бародарҷон Rahim Production. ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Rahim Production. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам ҳар як шумо тансиҳату хонобод ҳастен. Дӯстони азиз, чехел дар сарлавҳаи навор нависагем ва бародари анамун нафари гумшудагиам дар саршавии навор гап задагия. Дӯстони азиз, хай дидем ки як бародари азизи мо аз ноҳияи восе деҳаи ҷамоати Тугарак деҳаи Навбод аз ҳамуҷо гум шудагия. Як бародари синни солиш калон алҳамдулиллоҳ беҳтарин аст. Суратша дар бар мемонам. Бинем бародарҷоно чехел бародари зебо, хуб, беҳтарин. Бечора касали рӯҳӣ доштай бародарҷоно. Касали рӯҳӣ доштай, хай соҳиби 4 фарзанд. Ай рӯзи 31 биромадай нопадид шидаке бародарҷоно. Касоне ки аз ноҳияи восеин, касоне ки ҳамин аксам мебинен, ҳамин бародарҷон гуфтам ки ай ноҳияи восе ҷамоати Тугарак деҳаи Навбод будай. Агар ҳама каса сарҷам шавем беҳтарин кор мешавад. Бародарҷон илтимос ҳадди ақал дар ҳамин навор лайки поделитсаро фаромӯш накунед. Шояд ту сабаб шавад ки ҳамин 4 фарзанде ки падаршона гум кардагиам боз биёбам. Бародарҷон хай бечора ақлаш камай беморӣ доштай меравад. бо баъзе нафарҳо ҳастанд ки ҳамин хел одаморо издиватсия мекунанд, ҳар хел гапи сиёнкаву чиё мекунанд. Ба ҳамин хотир ҳамин бародараш ҳамроҳи мо тамос биромад, занг зад, гуфт ки Раимҷон бародар ҳамин хел ситуатсия, хай бародарай ҷону ҷигарай чӣ хел нохуна айгӯ ҷудо мекунед. Бародарҷоно ҳар чизе ки боша набоша болои сари фарзандоша бад як ҳамун бемориш меқапидаиш. хай мумкин ягон сазданиша гум карда ё биромада рафта ягон ҷо. Касоне ки ҳамин акси бародарро мебинен беҳтарин кор мешавам. алал хусус мардуми восе ҳама каса сарҷам ҳамин кора кунем беҳтар мешавад. барое ки тератори ҳамун восе иншааллоҳ ки бародарро мешиносанд, мефаҳманд, дарк мекунанд. Бародарҷоно касалидорӣ қинай. Бародарҷоно ҳама каса сарҷам шавем беҳтарин кор мешавад ки ҳамин бародари азизи мо хирсанд мешавад, ба назди фарзандош меравад. ҳамин акаи меҳрабон беҳтарин кор мешавад. ина ман суратша мемонам, хуб бо диққат бинен. ҳатто дар вазорати корҳои дохилиам додагиан аксоша ки ҳамин бародар гум шудагия. ҳазор раҳмат, ё аз тарафи мо пайдо шавад, ё аз тарафи мақомоти давлатӣ беҳтарин кор мешавад. ҳатман сипосгузор ҳастам ба ҳар як шумо касе ки дар эфирин. илтимос ҳамин навора лайк монед, поделитсия кунед ки сабаби ҳамин лайки поделитсия кардани шумо ҳамия ки шояд ту намебинӣ як бародари ту соҳибкора, як бародари ту як раҳда кор мекунад, як рӯда кор мекунад, ягон ҷода кор мекунад ки ҳамин бародарро мебинад, ҳамун сабаб ту мешавад иншааллоҳ ки бо як оилае ки ҳаррӯз сарсону саргардону гирёну фарзандое ки ба дидори падар мега хуб боша бад боша, барои ҳар як аз падарай шумо сабаб мешавед. Бародарҷоно ҳамин бародар ба хона дар ихтидош бармегардад, беҳтарин кор мешавад. барои ҳамон лайка дариқ надоред, навора ба дӯстон барифтон паҳн кунед. Хайр дӯстони азиз. салому дуруди худо ба шумо. он нафарҳое ки дар Московский област кор ва фаъолият мекунанд ва мехоҳанд ки ҳиҷома бигиранд, аммо вақт онҳоро фурсат намедиҳад, шумо метавонед ки дар рақамҳои ватсапи мо муроҷиат кунед. агар 4-5 нафар бошед, алҳамдулиллоҳ рафта дар ҷову маконтон шуморо алҳамдулиллоҳ ки ҳиҷома мегирем, дар хизмати шумо ҳастем. ва он нафарҳое ки мехоҳанд ки адресҳои моро бифаҳманд, адреси мо город Химки, улица Кирова 10, корпус 2, офис 210. ва дигари адреси мо дар метро Братславская. алҳамдулиллоҳ рақамҳои телефон дар рӯи экран. барои доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед ки алҳамдулиллоҳ дар 4-1 муроҷиат кунед. мағозаи зиёратшоп ҳамеша дар хизмати шумост. ай бандагони худо, салому алайкум ва раҳматуллоҳ.